салом салом дӯстони ҳаҷвпарасту ҳазлупарасту хушҳоли ман. Инак азизони дилу дида фурсатро ғанимат дониста мо таҳиягарони барномаи як пиёла чой тариқи канали Пайки Суғд ҳаракат мекунем барои шумо дар арафаи соли нави мелодӣ бо шумо дар тамос бошем, яъне ки шумо моро тамошо карда бошед. Азизон, агар ба барномаи як пиёла чой мо ҷомееро пӯшонем, ба фикри ман, ба гумони ман ки абраш аз ҳаҷву, астараш аз мутоиба шуданаш лозим. Барои чӣ? Ҳаҷву мутоиба. Биёед мефаҳмем ки ҳаҷву мутоиба чист. ҳаҷв чист, мутоиба чист. Ман мисоли оддӣ меорам барои ҳар яки шумоёни азиз. Инак масалан гирем, як одаме рафтаи месаду, як бора меафтад, мо ханда мекунем. Ин ҳаҷв аст. Лекин мутоиба бошад, ана ҳамон одаме ки ин одамро тела карду, ин одам афтид, аз болои ҳавай кас хандиданро чӣ мегӯем? Мутоиба. Хуб, азизон, соли 2021 наздик шуда истодааст. Аз ин хотир ман гуфтанӣ ҳастам ки мо таҳиягарони барномаи як пиёла чой ҳаракат мекунем дар арафаи соли нав. Мегӯянд ки соли навро чӣ гуна пешвоз гирифтӣ, ана ҳамин хел як соли дароз давом мекунад. Бинобар ҳамин мо тасмим гирифтем ки азизони дилу дида таъби шумо ҳамеша хуш бошад, дар лабони шумо ҳамеша ханда бошад ва шумоён аз тӯҳфаҳои соли нави бебаҳра намонед. Азизон, хуб, дӯстони зиёди мо берун аз марзи Тоҷикистон фаъолият доранд, зиндагӣ доранд. Албатта дар Федератсияи Русия, дар Қазоқистон, дар худи Амрико зиндагӣ доранд, фаъолият доранд. Читаро ки гуфтем, яке аз дӯстони ман медонед куҷо рафтааст? Якутск рафтааст. Якутск. Ман мегӯем ки ҳаёти мо худаш латифа аст. Бо ҳамроҳи вай дӯстам тариқи телефонӣ мо суҳбат доштем. Вай мегӯяд ки ман Якутск омадам, як хона харидам, шароиташа ҳамаша фароҳам овардам ва Муқимҷон имрӯз ман холодильник харидам, яъне ки яхдон харидам. Мегӯяд Якутска медонед рафиқо, номаша худаша агар забон багирид, агар одам хунук мехӯрад, ҳамунҷо ба вай хонаш ба яхдон харидааст. Ман медонед чӣ гуфтам? Моям ҳаҷвнигор ку. Ман гуфтам бародар холодильника барои гармшавӣ гирифтӣ? Мегуфтам. Механдад. Лекин азизон, бовар кунед, агар хоҳ хунук бошад, хоҳ гарм бошад, мо тоҷикон имрӯз дар ҳама гӯшаю канори дунё фаъолият дорем, кор дорем, зиндагӣ дорем. Баъзеҳо ба аҳли оилаашон буромада рафтагӣ ҳастанд, баъзе дипломатҳо ҳастанд. Дипломат гуфта барои чӣ мегӯям? Медонед ме? Мардҳое ки занашонро бовар кунонда инҷа монда худошон рафтагӣ ва ҳо дипломат ҳисоб мешаванд ва шиори онҳо ба ҷангал ҳезум намебарам. Шиорашон яъне ки ҷангал ба ҳезум бурдан чӣ лозим. Хайр, шӯхӣ мекунем азизон. Инак мо барномамонро оғоз мекунем. Барномаи як пиёла чой тариқи канали Пайки Суғд. аввалин латифа барои шумоёни азиз, ду дугона суҳбат карда истоданду яке гуфтааст ки ин хел намешавад. Ман рости гап зиқ шудам. Барои чӣ зиқ шуди дугон? Мардакама бин, ҷои кораш нест, хона ба хаб, ҳамон ошнои чорпочакаш ки мешинад. Ошнои чорпочакаш саги мегуфтамонад, не диванкати, фақат боли ҳам ба ёнбошкарагӣ ҳамон телевизор тамошо мекунад, хаб мешавад, дига ягон кор намекунад. Ин хона ба фақат ман кор мекунам. Ҳамин саҳар ҷаҳлам омаду ман гуфтам тамом, ман дига инҷа зиндагӣ карда наметавонам, ман мерам хони бувам. Гуфта будам ки як бора аз ҳамон диванаш гӯё дугонаҷон хест вай мардак. Коркови ба ми? Не, манам мерам хони буват ба мегӯяд. ҳамин рафиқо, ман намедонам ҳамин сол ҷудо мардум ҷудо воҳима чӣ хел шудиянд. ҳамин чоркӯчагӣ байни шаҳру марказ ба нигоҳ карам. Манам як тарафа истода будам, мошинам гуфти нигоҳ кара, ҳастам як бача, қаду қоматдор бача омад байн ба ю болои нигоҳ кард. Як дама пешава дусе кас омада болои нигоҳ кард, тинҷими, самолёт, ракетами, инми вайми, қариб як 40 та одам шуда рафт. Манам нигоҳ кард, тинҷи бошад. Мефта амошин фуронду манам рафтиям. Воҳима ку. Манам рафтам нигоҳ кардам, ҳолаги якум бача омадагӣ интикре кӯ бурафт гӯед. Ман гуфтам укор тинҷӣ мегӯям, биним хун омад, ҳам ту карам ки хун монад гуфта. Мебаштум. Корро бинед. умуман соҳибкорон монда набошанд. Соҳибкорон маҳз соҳибкорон ҳастанд ки дӯстони азизу арҷманд ба бисёр оилаҳо ёрдам мекунанд, кӯмак мекунанд, корашон илоҳо ҳамеша дар қуллаҳои баланда фаҳт карда бошад. Соҳибкорон як бачаак аз қишлоқ гӯед аз деҳа ба шаҳр омадааст. Ҳамон рӯз биёд ки дар кинотеатри марказии шаҳр аксия шудааст. лави дари ҳамон кинотеатр ба омада ҳамин аксияш чӣ бошад фаҳмам гуфта биёд ки як эълон навиштагӣ ба одамони синни солашон 80 боло даромадан ройгон. ин хел мешудааст. Гуфта кинои тамошо кара худаш рафта деҳа ба
деҳот ба кинотеатр якта сохта ҳамунҷо ба инам эълон навиштааст. Одами нағз ба соҳибкор баст, инам гуфтааст ки унҷо ба эълон навишта ба одамони синни солшон 80 бо падару модарашон дар омадан ройгон. як деҳа дӯстон, як нафар Амонқул гуфтаги акои мо тез давида бурафсодиям, қассоб будиям. дуюм рафиқшон дида, ҳа тинҷими куҷо рафсоди? Гуфтам агар ҳами як духтури ветеринара берам. Чура тинҷими? Ин буққаи 800 килога харидагид касал шуд мегуфтам, не, нохост пирамарда ҳами байни почкашон базадамон, де почки қафош кати гуфтам, кала тайми, ин хеба духтури одама гуфтам, не, духтури одам дар кор, не ветеринар дар кор. Дадом ҳичи шудагишон не, бос якин бо аз дидага аз вай пештарашонам бо пурэнержӣ шудам. Давидос кунам мана набирокти футбол зада гаштияну гол почкаш шикаст. арафаи соли нав дӯстони азиз ва рости чой аз хотир баромдааст дӯстон. Арафаи соли нав гуфтем, мегӯянд ки хона нагир ҳамсояи нағзгир мегӯянд дар фурсати дӯст бошад, дӯсти ҷониро интихоб кун. ду дӯсти ҷонӣ будиянд, яке стоматолог, дигаре ронанда. Ронанда мошинаша гараж ба мондааст. Дар арафаи соли нав тамоми ҷо мағозаҳо ҳама чароғакҳо бозӣ доранд. Рост ҷои кори ҳолаги дӯсташ мондааст, стоматолог ба. Ҳамин хел мебиёд ки стоматологам биё гузар ошноҷон шин. Штиян як пиёла чой гирифта нӯши ҷон кара истанд ки бегоҳи рӯз вақте рафтам як бора телефон мешуд аз хонаш. Мардакам ҳамин телефонам бардошт. Гуфта ошноҷон ин дару девори мани маҳкам кун. Калитасони ман пага ату мегирам. Ин духтур шофёр ба гуфтос. Ҳаминҷа ибусар куну маҳкам кара бурав. Ман фавран хона рафтанам дакор занам ҷиғ зад. Гуфта гӯед шамол бо ин шавваскунон буромада рафтааст. Бошинаш ба савор шуда. ин ошнои шофёраш ҳам ҳеҷ ин духтурхонаи чи сару нӯгиша намефаҳмад. Ята кнопкаи зекон ята аппарат кор караст. Гаштам кнопкаи чи кара ғун дошта истад. Шамол бо ин аваз тараб якта зан дар омадааст. Нафаҳмидам. нигоҳ мекунад духтур нест, сари ҳисобаш намерад. Баъд гуфтааст холаҷон ман охир духтур не мегуфтагӣ шавад вай занакам дарам якта 500 сомоне бурбад. Дард зӯр де рафиқо. ин мардакам 500 дида ҷон бор кун. Дарам гуфта кисаш бакар. Шенед гуфтасу ҳамин амбора гирифта гӯед ҳамин ҳам ту кунад. Гуфта вай занак дод гуфта рафтааст. ин бача ҳайрон 500 ҳай. ҳаята кор карам дида гуфта гӯед секин буромада. акнун дара маҳкам кара мебуравам гӯед. Як одам омадааст гӯед бисёр қаду қоматаш баланд ҳамин хел омадааст. Салом алейкум гуфтааст. ин мардакам дара маҳкам карост. Валейкум тинҷимӣ гуфта монад. ҳозир якта занак омадам инҷа ба ки хизмат расонӣ кард. гуфта монад ин бачаам худаш ба парешон. Тинҷимӣ гуфта монад. тинҷӣ ки ҳамона хизмат расонӣ кард. худоя ҳамин кора бекор кардам. гуфта ма гуфта монад. шард аст кисаш як пачками доллара гуфта манавкаҷон. ин чӣ ба? гуфта монад. раҳмат шумо ба. вай кас хушдоманам буданд. ҷои дандон ба забон накандид. қандата занихе духтураку дидам. ҷӯр бурдамонам. як нафар арафаи соли нав бозор ба рост қассобхона ба даромада боли ҳамун столи мизи гӯем гӯшт майда мекарӣ ба гӯшта партофта гӯштата гер. тинҷимид ако зега. кисаш ата оҳан ёфта мана. акоҷон тинҷими чи гӯфт гӯшти ту буромад, гӯшти лахми ту буромад амин оҳан. гуфтам қассобам сараша қабда писарчам мол мекушад. ман ҳамин буқи 800 килоҳая вақти кушосагинда ҳамо ҳалқаи абиниш гирифта будам. нагирифтасти узрака ҳозир ман дига гӯшта метиҳам. гуфтам дакор не дига гӯшт. баъд дафъаташ рафта гӯшт хиридам камакак лаптачи ин хел вай буромад. ин агуҷо гӯм раҳба гов авари шудагӣ мегӯяд ин шофира курташ будааст. ҳаминам кор ми ман гӯшт намехӯрам ҳамин сол. ҳасташ бубинем агар тамошобини азиз мегӯянд ки ҳастанд мардумое ки гӯшт намехӯранд. вегетарианец мегуфтиям ваҳо фақат алаф кати. ман ҳайрон алафа хӯриам кайф мекарисмем.
инак расидем то ба саҳифаи маслиҳатҳо аз барномаи як пиёла чой дар арафаи соли нав. дӯстон, маслиҳати рақами 1. рӯзи мавлудатон, яъне ки рӯзи зодурӯзитон, агар тӯҳфа омада монад, ҳаракат кунед байни меҳмонҳо ба вай тӯҳфая накушоед. дар оянда шумо ҳамин тӯҳфаҳоро ба ягон кас тӯҳфа карда метавонед. маслиҳати рақами 2. муқоваи китобро дида китоб ба баҳо надиҳед дӯстон. маслиҳати рақами 3. маслиҳати занатонро нағзака гӯш кунеду кори худатон медонистиге кардан гиред мардако. маслиҳати рақами 4. агар хоҳед ки гапҳои шуморо завҷатон оромона бе ягон хел гапгардонӣ гӯш кунад, вақти хобаш ба гап занед. маслиҳати рақами 5. агар гапу кор болои сари худатон бошад, аз паша фил насозед. фил пачақ карданаш мумкин да шумоя. маслиҳати рақами 6. агар ҷавони пур аз энерҷӣ намудан хоҳед, хонаи пирон ба рафта гап занед. маслиҳати рақами 7. телефоната даступин кардӣ, дару девората қулф кардӣ, лекин як рӯз телефонат даступин шавад, қарза доданат дар кор мардакшав. маслиҳати рақами 8. назар ба чойи гарм ҷойи гарм беҳтар. маслиҳати рақами 9. қарз додани бошӣ ҳамон дасте ки аз ту омада ҳамон пулро мегирад, дарвакак бӯйса кун, зеро ҳамон даст вақта шояд ана ҳамин пулҳоро ба ту баргардонданаш лозим. маслиҳати рақами 10. ба ҷангал бо ҳезуми худат нарав, ҷангал ба ҳезум бисёр. маслиҳати рақами 11. зери дарахти шафтолуи пухта дар бораи ширинии себ даҳон накушо. маслиҳати рақами 12. бо сабзавот бозӣ накун ки як дона пиёз ҳангоме ки пӯсташро мегирӣ туя мегирёнад. рақами 14. пештар хона нахар ҳамсоя хар буд, ҳозир хона хару ҳамсоята фурӯш. маслиҳати рақами 15. як одам дар як рӯз бо шумо агар 4-5 маротиба даст дода салом карда чӣ хел шумо гӯяд, донед ки вай одам шуморо умуман намебинад. маслиҳати рақами 17. дар маросими дафни ягон нафар тавба мекунем то дарвозаи қабристон. баъди дарвоза ки биромадем бо ҳама проблемаи худаш. маслиҳати рақами 18. бузаки ҷинглапо афсона, ина ҳама медонад. оё ягон нафар савол дод не бузаки ҷинглапо буваш ҳай модараш ю падараш кани гуфта. ман ҳамина фаҳмида таҳлил карда биромадам. падараш роддон баравад ки 7 бачашам буз ахона биромда бирафтааст. казёл гуфта. маслиҳати рақами 19. лаваш каҷ бошадам писари бой гап занад рафиқо. ва ниҳоят маслиҳати рақами 20. дасту пою афт хунук бошад ҳам дил бояд гарм бошад. ман боварӣ комил дорам ки мухлисони азизу арҷуманди барномаи як пиёла чой, дилҳои мову шумо гарм аст. аз он хотире ки шумоёни азиз каме дуртар аз марзи тоҷикистон ҳастед, ман медонам ки шумо тамошо мекунед ва албатта зери видеои мо шарҳи худро менависед. мехонем, парешон нашавед дӯстон. ва чун мо ки бо ҳамроҳӣ маъмурияти канали Пайки Суғд як маслиҳат кардем ки дар арафаи соли нав бояд ки барнома каме бошад ҳам дигаргун карда шавад, ҳатман мувофиқи ваъда ман гуфтанӣ ҳастам ки шаби соли нав мумкин аст мо шумо мустақиман баромада суҳбат кунем ва онҷо мо боз латифаҳое ки руст карда мондаги аз ҳамон латифаҳо низ як 4 шингла барои шумо гуфта медиҳем. хуб дӯстони азизу арҷманд, як пиёла чой аст барномаи ҳаҷвӣ. ин барнома шуморо ба ягон чиз водор намекунад. ин барнома аз шумо ягон чи хоҳон талабон нест. танҳо тамошо кунед ва таби нозуки хешро шод намоед азизон. хуб
دوستان عزیز و ارجمند، امروزها مردمی که به بیمارخانه یعنی که به دکتر مراجعت میکنند روز از روز بسیار شده است. نمیدونم این از سبب اونه که چی گویم یک کس رود اگر همه میرد که همین خیلی یک اینستینکت داریم که ما ممکن اپشتی همین باشه از سبب همین. خلاص گپ من هم یک دکتر برفتم قبولگاه به میدارم که یک دکتری که بعضی وقت قوشش همین خیلی ابروانش همین خیلی قافس که همین خیلی مامانی میکنه آرتیستوی هم کسال میشد میبودست. من گفتم چی ما آدم نمیفتم. دکتر من اینو نگاه کنی کردم کجا رو اما گفتم منم گر بالا با 17 کابینت با گفت همون گرفته گفت دویم آشنا با برامده 17 کابینت درش کشم سه کس همونجا بیساده است. سلام علیکم گفتم و علیکم کشید نفهمیدم کشید چیه کشم سر لباس کشید سر لباس ما کشیدم گفت گردید پوشید گفت پوشیدم من گفتم رفیق دکتر میبخشید سه کس دارتون من چه کسی بودیم که گفتم اونم وای آدم میدونی چی میگه عرفی سالی نه و کجا داریم ما این استاد دکترخانه استادش ما ریمان با اومده که تعمیر با همه گفتم استاد شما ها چی باید سر لباس کشو نغمه تو تار کنید تو گفتم اونم یا بینی مفتی میده دوستان عرفه سالی نگفتیم خیلی نفران مثلا گریم تا حال جای کار نیافته باشن اگر بختشان آمد میکنه در عرفه سال نو صاحب جای کار میگردن. یک نفر انا خیلی یک آفیس با اومده است خلاص من جای کار گفته گشتم گفتم مرا چنید یک آدمی بسیار دلوای خب شما کار با اومدید ها من کار با اومدم خب در جای کاری پیشتون چند سال کار کردید گفتم 8 سال گفته است فهمو 8 سال خب برای چی از کار برو اومدید گفتم اکا جان امنیستی شد تماشاگران عزیز ارجمند خرد و کلان پیر و جوان اینک یک نفر مخلصی اشدی ما اشدی برنامه ما یعنی که از ناحیه یاوان شعری در وصف برنامه یک پیاله چای ارسال کرده و به دست من رسیده است و خودی حاضر آن را من به شما قرائت کردنی هستم. اون کس می‌نویسد یک جوانی خوشبیان خنداند پیر و جوان درمانی دردی عصب دارو فروشان حیران نقشتان دوری گران مهرتان در دل و جان بر یک پیاله چای شیدای ما مخلصان میگه مخلصی برنامه ما می‌ندار هستیم دوستی عزیز برای چنین مصرع‌های صمیمانه که شما برنامه ما را بنده را اینقدر قدر نمودید و این برنامه یک پیاله چای است دوستان عزیز ارجمند از کانال пайки суғд. اینک رسیدیم تا به فرجامی برنامه به قسمتی اولین برنامه من به همه شما خانه آبادی خاطر جمعی و از همه اساسش تنی صحت را خواهان هستم. برخی میده چوده حیات زیغ نمیشویم زیرا اگر زیغ شوید بیمار میشوید بیمار شوید معلوم می خودتون با کسل نمیشتگی خیرزم